در این درس детерминанти матрица 4x4-ро кор мекунем. 4x4 паймабаи 6x6 ҳамаш қоидааш як хел аст. Шикаре ки мо дар пеш гуфта будем, бояд шумо як қатору як сутунро интихоб кунем. Баъд аз рӯи ҳамун агар шумо матрицаи 4x4 дошта бошед, ба матрицаи детерминантҳои 3x3 ба майдааш тақсим мекунед. Агар паймабаи бошад ба 4x4 аввал тақсим, баъд ба 3x3, 2x2 ҳамахел меравад. Масалан дар ин ҷо 4x4 аст, 4 қатор, 4 сутун. бояд як қаторро интихоб кунем, як қатор ё сутунро. кадомеш бошад? Масалан шумо ин қаторро интихоб кунед. вақте шумо интихоб мекунед, ҷойҳои ин коэффициентҳо муҳим аст. ба шумо ишораи ҳамин коэффициентро медиҳад. Масалан мо медонем ки ҳамаи ин ҷо доранд. Масалан 5 дар куҷо аст? Дар сеюм қатор, сеюм сутун. ҳамахел нест? ва чӣ хел мебинед? ҳарду ин се рақам ҷамъшон 6 мешавад. ва агар ҷуфт бошад, коэффициенти шумо ҳам вақт мусбат. агар ҳамин тоқ шавад ҷамъшон, ҷошон, баъд коэффициенти шумо манфӣ мешавад. ин аст, муҳим аст барои донистан. бояд такрор мекунам. биёед акун ин қаторро интихоб кардем, бояд чӣ кор кунем? аввал 3-ро замъ мекунем. 3 ҷош чи аст? Дар дуюм қатор якум сутун тоқ аст, минусе мешавад, минуси 3. баъд ба матрицаи 3x3 майдатар ҷудо мекунем. чӣ кор бояд кард? 3-ро вақте ки интихоб кардем, мо ҳамаи ададҳое ки дар 3 дар сутунаш ва дар қатораш аст, ҳамаи онҳоро кӯл мекунем ва боқимондаҳоро менависем. боқимонда ададҳо чӣ ҳастанд? ин 0, 0, 0, 0, 5, 1, 0, 1, 2. ин аст. баъд мо бояд 2-ро интихоб кунем. вақте ки мо 2-ро интихоб кардем, баъди 3 барои фаҳм ошнан, акнун 2-ро мо интихоб мекунем. 2 ҷош дар куҷо аст? Дуюм қатор, дуюм сутун, ҷуфт аст, ҷамъи 2. ҷамъи 2 майдатар чи? 2-ро интихоб кардем. ҳамаи ададҳое ки дар ҳамон сутун ва дар ҳамон қатор ҷойгир ҳастанд дар 2, онҳоро кӯл мекунем ва чӣ боқӣ мемонад? 1, 0, 0, 2, 5, 1, 2, 5, 1 ва 1, 1, 2. давом мекунем. баъд акнун мо адади чандро интихоб мекунем? 4-ро интихоб мекунем. чӣ хеле ки бояд мегӯем? мо ин қаторро интихоб карда будем. мо дар ин қатор ҳастем. мо 3 ва 2-ро истифода бурдем. акнун 4-ро. вақте ки мо 4-ро интихоб мекунем, ҳама ададҳое ки дар ҳамон қатор ва сутун ҳастанд, бо 4 онҳоро кӯл мекунем. ва чӣ мемонад боқимондо? чӣ гуфтем? ҷои 4. ҷои 4 дар дуюм қатор сеюм сутун тоқ аст, минуси 4 мешавад. коэффициенти ишораи 4 манфӣ мешавад. ва дар боқимонда чӣ мемонад? ададҳои боқимонда 1, 0, 0. боқимондаҳоро навистам. 2, 0, 1, 2, 0, 1 ва 1, 0, 2. 1, 0, 2-ро навистем. ва дар охир кадом адад боқӣ монд? адади 7 боқӣ монд. адади 7-ро интихоб мекунем. вақте ки мо адади 7-ро интихоб кардем, ҳамаи ададҳое ки дар ҳамон қатор ва сутун ҳастанд, онҳоро кӯл мекунем ва боқимондаро. ва дар ин ҷо бинавем ки мо дар дуюм қатор 4 сутун ҷуфт аст, плюсе мешавад. плюс 7. матрицаи детерминанти 3x3 мо чӣ мемонад? 1, 0, 0, 2, 0, 5 ва 1, 0, 1. баъд чӣ хеле ки мо бибинем, ҳар якти инҳоро алоҳида кор мекунем. ҳар як 3x3-ро ба 2x2 ҷудо мекунем ё қоидаи саррӯзро истифода бурда метавонед кор карда мешаванд. лекин ман ҳозир дар ин ҷо ино кор намекунам, чунки бисёр вақтро мегирад. ман ба шумо роҳи осонро нишон медиҳам. чӣ хеле ки мо ихтиёре аст кадом қатор кадом сутунро интихоб мекунем, ин вобаста аз мо аст. ҳаракат кунед қатори сутун ки дар он бисёр нов аст, ҳамонро интихоб кунед. ҳама инро ба шумо мемонам, шумо ино кор кунед. ман дигар қаторро интихоб кунам. ман қатори якумро интихоб мекунам. барои чӣ? чунки дар ин ҷо 0, 0 аст. вақте ки ман ба ин матрицаҳо ба детерминантҳои майда мегардонам, нигоҳ кунед, дар ин ҷо ҳамаш 0 мешавад. якум коэффициент 0. детерминанти 3x3 чӣ ки набароянд, зарби 0 ҳамвақт ба 0 баробар мешавад. барои ҳамин кори ин маро осон мекунад. ва ман якум қаторро, вақте ки шумо ягон қатор ё сутунда дар ягон ҷо бинед ки 0 бисёр аст, ҳамонро интихоб кардан ва ҳаракат кунед, чунки кори шуморо осон мекунад. барои ҳамин агар 1, 0, 0-ро интихоб кунем, чӣ мешавад? 1 дар ҷои ҷуфт аст, ҷуфт мешавад. детерминантшо дар ин ҷо нависам, детерминанти А. ва боқимондаҳо чӣ мемонанд?
дар қатори ва як сутунро ҳамаашро кур мекунам. боқи мондао 2 4 7 9 5 1 0 1 2 инро кор мекунем. баъд минуси дигар ҳамаш 0 аст. дигар пиёндаш ба мо лозим нест. акнун мо бояд ин матрисаро кор кунем. дар инҷо ки бо 1 мебинем, 1 зарби ҳама ба ҳамин ҷо муҳим аст. ман бояд ҳамин детерминантро кор кунам. 1 ягон таъсир надорад. 1 зарби ягон адад ба ҳамон адад баробар аст. акнун детерминант 3 ба 3-ро мо медонем чӣ кор карда. биёем бо ҳамин мантиқ кор кунем. ниё кунем ман боз аз бори дигар кадом қатор сутунро интихоб карда метавонам. ихтиёрӣ аст. биёед инро интихоб кунем, чунки дар ин сутун бисёр нолҳо аст ва ман фақат 2-ро интихоб кардам кифоя аст. агар ман 2-ро интихоб кунам, 2 ҳама ададҳое ки дар ҳамон қатор ва сутун ҷойгир ҳастанд, онҳоро кур мекунам ва чӣ мемонад? матрисаи детерминант 2 ба 2 5 1 1 2 мемонад. дигарашо нависан шарт нест, чунки дар инҷо 0 аст. минуси 0 ҳамаш ба 0 баробар мешавад. акнун мо ин детерминантро бояд кор кунем. агар так ба так 12 бар ин намуда истода аст, онро нақса нависам. агар дар инҷо 1. акнун ман ин бояд детерминантро кор кунам. чӣ кор мекунем? 5 зарби 2 мекунем. 10 мешавад тарҳи 1. 9 мешавад. 2 зарби 9 баробари 18 мешавад. ё ин ки шумо метавонед вақте ки ба шумо детерминант 3 ба 3 аст, қоидаи саррӯзро ҳам истифода бурда метавонед. агар шумо инро кор мекардед, дар болоро детерминанти болоро агар кор мекардем, боз ҳамон ҷавоб мебаромад. лекин дар инҷо чӣ ки мебинем? ҳар як инҳоро ба 2 ба 2 мегардонем, роҳи дароз мешавад. яъне кор карда мешавад, лекин камтар вақти бисёр мегирад. барои ҳамин ҳама вақт диққат кунед. агар дар матриси шумо дар ягон қатори ё сутун нолҳо бисёр бошад, онро интихоб кардан ба ҳаракат кунед.